омӯзгори фанни физикаи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айни Масрур Ғуломов ин дарси худро аллакай ба донишҷӯён қироат кардааст, вале ҳоло ин мавзӯъро барои сабти видеоӣ дубора мехонад. Ана ҳамин гуна дар донишгоҳи омӯзгорӣ дарсҳои видеоӣ омода шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷойгир карда мешаванд. дуруст аст ки пешниҳоди дарсҳои видеоӣ дар кишварҳои пешрафтаи дунё роиҷ аст, аммо дар Тоҷикистон миёни муассисаҳои олии таълимии кишвар нахустин шуда донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз ин шакли пешниҳоди дарсҳо иқдом гирифт. Инак чанд моҳ мешавад ки дар ин муассисаи олии таълимӣ дарсҳои видеоӣ сабт ва дар саҳифаи расмии донишгоҳ дар шабакаи иҷтимоии Facebook ҷойгир карда мешаванд. омӯзгорон мегӯянд пешниҳоди дарсҳои видеоӣ талаботи замон аст ва натиҷаи дилхоҳ ба бор хоҳад овард. замони иттилоотӣ аст, замони технологияи нав аст. ба воситаи технологияи муосир гузарондани дарсҳои видеоӣ ин аз он шаҳодат медиҳад ки устоди дарсдиҳанда худро озод ҳис намуда бо ҳар роҳу восита, махсусан ба воситаи дарси видеоӣ мехоҳад маҳорату малакаи дарсдиҳии худро ба бинанда, шунаванда расонад. ин тадбир якчанд омилҳои мусбат дорад. аввалан вақте ки омӯзгор дарсро сабт мекунад, камбуди муваффақияти худро эҳсос мекунад. дуюм, дарсҳои видеоӣ устодро барои ҷустуҷӯҳои бештари эҷодӣ таҳрик медиҳад. сеюм, ҳам донишҷӯёни таҳсили рӯзона ва ҳам фосиладӣ метавонанд ки дарсҳои устодонро тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кунанд. раёсати донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ дар заминаи таваҷҷӯҳ ва супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи технологияҳои муосир дар раванди таълим ин иқдомро пеш гирифтааст. ҳадафи дигар аз пешниҳоди дарсҳои видеоӣ ин аст ки донишҷӯён дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои бемаъниву бемантиқро тамошо накунанд, балки аз дарсҳои муфиди омӯзгорон баҳравар гарданд. бояд гуфт ки дарсҳои видеоӣ дар донишгоҳи омӯзгорӣ бо забонҳои гуногун аз ҷумла русиву англисиву олмонӣ сабт ва пешниҳод мешаванд. ин иқдом аз як ҷиҳат сатҳи илму дониши донишҷӯёнро баландбар дорад, аз ҷониби дигар омӯзгоронро ба ҷустуҷӯи бештар ва истифодаи технологияҳои муосир дар таълим водор месозад. ин дарсҳои видеоӣ аз як тараф ба донишҷӯёни шакли таҳсили рӯзона ва ғоибона имконияти бештар намудан ва афзун намудани донишро фароҳам оварад, аз ҷониби дигар ба омӯзгорони макотиби миёна барои тавсеа ва сайқал додани маҳорати касбии омӯзгорӣ бисёр мусоидат мекунад. масалан, омӯзгорони макотиби миёнаи кишвар метавонанд аз ин таҷрибаи омӯзгороне ки унвондор ҳастанд ва дорои дониши хуби касбӣ ҳастанд ва дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ба донишҷӯён дарс мегӯянд, таҷриба афзун кунанд. маврид ба зикр аст ки дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон то имрӯз дар умум аз ҷониби омӯзгорон 1500 дарси видеоӣ аз ҷумла маърузаҳои зиёда аз 10 фанни таълимӣ ба навор гирифта шуда аз рӯи тартиби муайян дар шабакаи иҷтимоии Facebook ҷойгир карда хоҳанд шуд.